салом ба ҳама дӯстоне ки ин наворро тамошо мекунанд. пешниҳоди беҳтарин аз ширкати Мегафон Тоҷикистон. Шумо акнун ройгон аз ютуби белимити Мегафон истифода бурда метавонед. барои аз ютуби белимит истифода бурдан шумо бояд дар телефони худ ба замимаи Мегафон Лайв истифода буред. барои он шумо бояд ба Play Market дохил шавед ва аз Play Market шумо Мегафон Лайвро ёфта дар телефони худ онро насб намоед ва баъди насб намудан шумо метавонед ба ин барнома дохил шуда баъд аз интихоби забон шумо тугмаи океро зер мекунед ва аз қайд гузаштан мехоҳед. ва барои аз қайд гузаштан шумо бояд ҷумҳуриро интихоб намуда ва рақами телефони худро дар он ҷо дохил намоед ва тугмаи океро пахш менамоед ва интизор мешавед ки рақами шумо пайваст шавад ва шумо бояд ба шумо рамз ояд ва рамзро дар ин ҷо дохил намоед. вақте ки рамз омад шумо дар ин ҷо дохил намудед шумо аз қайд мегузаред. вақте ки шумо аз қайд гузаштед ба шумо смс меояд ки шумо аз қайди Мегафон Лайв гузаштед. акнун боз аз ширкат дар ин барнома смсҳо меоянд. разрашидро зер мекунед. вақте ки смсҳо омад шумо смсҳоро нигоҳ карда ба онҳо даромада мехонед ки Мегафон ба шумо чӣ гуфтааст. ва баъди ин шумо аз поён ба тугмаи чоруми он даромада дастрасро зер мекунед ва интизор мешавед ки рӯйхати хизматрасониҳо ба шумо намудор шавад ва шумо хизматрасонии ройгони ютуби белимитро аз ин ҷо ёфта ба он медароед ва пайвастшавиро зер мекунед ва тугмаи балеро ҳам пахш мекунед ва интизор мешавед ки рақами мобилии шумо ба ютуби белимит пайваст шавад. У вас подключен. акнун рақами шумо пайваст шуд. шумо озодона метавонед тӯли як ҳафта аз барномаи ютуби белимит аз ширкати Мегафон истифода баред. ба инчунин холҳои ройгон ва 3000 мегабайти ройгон ҳам ба шумо медиҳад. агар шумо дар комментария навишед мо ба шумо ҳатман пешниҳод мекунем ва дар охир лайкро зер кунед.